намояндагони ҳизби коммунистии тоҷикистон мегӯянд ки бо ҳадафи ҷон бахшидан ба фаъолияти дуввумин ҳизби бузурги кишвар дар як соли охир садҳо ҷавононро ба сафи худ ҷалб кардаанд. қурбонгул мирзоева раҳбари созмони ҳизби коммунистӣ дар вилояти суғд ба радиои озодӣ гуфт ки дар як соли охир 600 ҷавони суғдӣ бо хости худ ба ин ҳизб пайвастанд. дар байни онҳо ҳамчунин афроди аз 40 то 50 сола низ ҳастанд. ба қавли хонум мирзоева ҷавононро на бо ваъдаи мақому мансаб балки шиорҳо тавонистанд ба сафи ҳизбе ҷалб кунанд ки онро дар тоҷикистон ҳизби кӯҳансолон меноманд. мо мансабу як чизи ба истиқбол калон ваъда дода наметавонем. барои ғояҳои ҳизби коммунист ки ин ҳимояи ҳифзи ҳуқуқи шаҳрвандону умуман меҳнаткашону ҷоёну заҳматкашон аст. ина метавонем ки фаҳмонда тавонем ва вақте ки ба ё шинос мешаванд ойнома ва барномаи ҳизби коммунисти тоҷикистон, вақте ки мо назди онҳо баромад мекунем, онҳо ҳавасманд мешаванд. баъди ҷалби нерӯи ҷавонон ба гуфтии намояндагони ҳизби коммунистӣ қадами баъдии фаъолияти бештар ва роҳ ёфтан ба парлумони кишвар аст. муҳаммадҷон алибоев донишҷӯи соли дуюми коллеҷи тиббии шаҳри гулистон ҳамин сол ба ҳизби коммунистӣ шомил шудааст. ӯ мегӯяд хостори баробарҳуқуқӣ ва зиндагии баробари мардум аст ва ҳамин чиз танҳо дар барномаи ҳизби коммунистӣ сода ва равшан сабт шудааст ва барои ҳамин ба сафи коммунистҳо пайваст. ӯ мегӯяд баробар ҳуқуқ шавад, ҳама мехоҳанд ки дахи зиндагӣ кунанд, на инаш камбағал бошад, на инаш бой бошад. одамгирӣ ҳама бояд хуб донад. мухлиса ҳайдарова донишҷӯи соли дуюми донишгоҳи ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд яке дигар аз коммунистҳои ҷавону пайрави ақидаҳои ленин дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфт ки шиори ҳизби онҳо чизест ки аксарият дар тоҷикистон мехоҳанд. мехостам ҳамаи ин ҷавонҳо кор ба таъмин шавад, маоши хуб гиранд. коммунисти яке аз ҳизбҳое ҳаст ки барои ҳамаи мо рӯй меорад. мешавӣ ба ростгӯӣ, ростфалдӣ. азбаски дар тоҷикистон пайдо кардани ҷойи шуғли муносиб мушкил аст, ҳамасола ҳудуди 1 миллион нафар барои кор ба русия мераванд. бо вуҷуди огаҳӣ аз шиорҳои коммунистон, ҳамсуҳбатони радиои озодӣ аз гузаштаву таърихи ҳизбашон огоҳии сатҳӣ доранд. танҳо медонанд ки ин ҳизб барои падару модарони онҳо ҷомеае бо имконоти хуби зиндагии ором ва бидуни машаққати корёбиву муҳоҷирати корӣ сохта буд. то соли гузашта ҳизби коммунистии тоҷикистон ки ҳизби кӯҳансолонаш меноманд, гирифтори баҳсҳои дохилии худ буд. ҳизби коммунистӣ пас аз ҳизби ҳукмрони халқии демократӣ дуюмин ҳизби бузурги сиёсӣ дар тоҷикистон аст ва тақрибан 35 000 узв дорад. коммунистони тоҷик дар интихоботҳои қаблӣ ҳамеша ҳадди ақал 2 курсии парлумонро соҳиб мешуданд, вале дар интихоботи соли 2015 ноком монда садди 5% убур накарданд. вале синни аксари коммунистҳои тоҷик аз 60 боло аст ва фаъолияти густардае ҳам дар байни ҷомеа надоранд. сарони коммунистҳои суғд мегӯянд ҷалби ҷавонон ба сафҳои худ ба он хотир аст ки ҷойгузин омода кунанду ин ҳизбро нигаҳ доранд.